کسایی که سر ریش ریشخند میزنند. Ҳамин касеро ки риша мебинӣ ку дар симои риш одам террориста мебина. Шумо ҳамира бовар мекунед? در روز قیامت کت فرعون و هامان و شداد و نمرود حشر میشه در صف کفار. Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламо, танҳо ниҳоди содиркунандаи фатво дар Тоҷикистон, таи як нишасти хабарӣ дар Истанбули Туркия манъи риш дар кишварро тасдиқ кард. Боз ҳамин риш, ҳамин касеро ки риша мебинӣ ку дар симои риш одам террориста мебина. Шумо ҳамира бовар мекунед? Як бор ҳамин террористҳоро, толиборо бинед, ришошон давидагӣ то таёшона. بدا بدا به حال کسی که در روز قیامت بخیزه و قرار رفته دیگه صف مسلمان ها ایستاده است و ملائکت صدا کنند که حکم الله متعال است: وامتازوا اليوم ایها المجرمون. ای کسایی که سر ریش ریشخند میزنین، برین برای صف مسلمان ها که شما کافر شوین، شما مجرم.